ассалому алайкум бародарони азиз, созин хубин, саломатитон хубе? Бародарои ҷон, якдонаги лайка меҷахем, ҳама каса ва видеоро падилитса мекунем. Бародарои ҷон, моҳи шарифи рамазон ба ҳаматон муборак боша. Худованд ҳар як шуморо сабр бита. Ва имрӯз 17 апрел соат 9:26 ва бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо, яъне ки курси ҳамаи банкҳо, бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 154 сомон, Бонки Эсхата 1000 рубл 153 сомон, аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 144 сомон, Алифбонк 1000 рубл 153 сомон, Спитаминбонк 1000 рубл 126 сомон, Ҳумо 1000 рубл 149 сомон, Равҳидбонк 1000 рубл 153 сомон, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон. Бародарои азиз, ин бонкҳо Бонки Байналмилалии Тоҷикистон ва Каскомерсбонк ва Коммерсбонки Тоҷикистон гуфтагӣ нестанд курсора. боқӣ сарбаланду обод бошен. Лайкҳои бобогиро фаромӯш намекунем. Бародарои ҷон, видеои ояндара ҳама каса ждат мекунем.